Додгоҳи ноҳияви Мешански шаҳри Москва Камолов Исломбекро, ки дар иштирок намудан дар ташкилоти террористӣ моддаи 205-5 қисми 2 кодекси ҷиноӣ гумонбар мешавад, ба муҳлати 2 моҳ аз озодӣ маҳрум сохт. Дар ин хусус ҳимоятгар Тимур Идалов ба МБХ медиа хабар дод. Бале, ба муҳлати 2 моҳ аз озодӣ маҳрум сохтанд. Муфаттиш сабаби боздоштро наовард. Мо кори мазкурро ба додгоҳ споридем, вале додгоҳ ҳолати мазкурро ба инобат нагирифт, гуфт ҳимоятгар. Ба гуфтаи ҳимоятгари ҳуқуқ Пётр Курьянов, нишондод нисбати Камолов шоҳиди махфӣ додааст, ки якҷоя бо Камолов дар як камера ҷазои маъмурӣ адо менамуд. Камолов иде, являясь членом международной террористической организации. Камолов гоё оиди бартари доштани дини ислом аз дигар динҳо нақл намудааст. Инчунин гуфтааст, ки ба давлати исломӣ шомил шуда ба Туркия рафтааст, то ин ки ба сафи ташкилоти мамнӯи ДИИШ аъзо гардад. Маводҳои зеринро муфаттиш барои дастгиршави Камолов ҳамчун далел пешниҳод намудааст. Ёдрас мекунем, ки Камолов санаи 12 декабри соли 2018 пас аз бозгашт аз Туркия дар фурудгоҳи Внуково дастгир шудааст. Телефони дастӣ ва ҳуҷҷатҳояшро мусодира намуда, барои бо наздикон ва ҳимоятгар алоқа намудан иҷозат надоданд. Ҷавонро аз фурудгоҳ ба шӯъба бурданд. Чӣ тавре ки ҷавон нақл менамояд, дар роҳ ӯро маҷбур карданд, ки шароб бинӯшад. Сипас ӯро ба 3 шабона рӯз барои ноитоатӣ ба кормандони полис ҳабс намуданд. پس از ادای جزا برآمدن از قبولگاهی مخصوص کمالوف را کارمندان حفظ حقوق را بودند. او را با زوری به نقلیات سوار نموده به طرف نامعلوم بردند. نقل نمود حمایتگر. عیناً همان روز کمالوف را برای سخنهای قبیح در جایهای جمعیتی به مهلت 15 شبانه روز به حبس گرفتند. سنه 28 دکبر پس از برآمدن از قبولگاهی مخصوص به آزادی کمالوف را باز مراتبه سیوم در دوام یک ماه دستگیر نمودند. این دفعه برای دشنام نمودن در نزد دادگاه خمانیچسکی به مهلت 15 شبانه روز به حبس گرفتند. Мы сейчас в прямом эфире, и я препятствую незаконному лишению свободы. Вы то же самое, отойдите.